дар салиб кушта шудани Исо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бигузор Худованд моро аз сахтиҳо наҷот диҳад ва тавбаро пеш аз марг насиб гардонад. Исоро одамо сахт азоб медоданд, аммо як хислати хубе ки ҳазрати Исо алайҳиссалом дошт, вай ҳамавақт одамое ки дар ҳаққаш бадӣ мекарданд мебахшид. ҳатто вақте ки одамо ӯро куштеста буданд, барошон дуо кард ки Худо бубахшашонад. ӯ ҳамаи ин азобҳоро то охир сабру тоқат кард. дар китоби муқаддас ин масъала чунин омадагияй. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. қатъи Исо ду дузди ҷинояткорро куштанӣ мебурданд. ба он ҷое ки косахонаи сар ном дошт расиданд ва дар ҳамон ҷо Исоро дар салиб мехкуб карданд. ду дузди ҷинояткори қатъи Исо будагиро яташа ай тарафи рости Исо, дигарша ай тарафи чапуш дар салиб мехкуб карданд. Исо гуфт: эй Худо, ин одамои гумроҳро бубахш, ё намедонанд чӣ кор мекунанд. баъд аскарҳо барои либоси Исо танга партофта диданд ки кӣ соҳиби либосҳои Исо мешавад. баъд либосҳояшро байни худшон тақсим карданд. одамо рост истода тамошо мекарданд. раҳбарои халқ ба ҳоли Исо механдиданд ва мегуфтанд: дигароро халос мекард, кани агар таъиншуда ва интихобшудаи Худо боша худша халос куна. аскарҳоям ба ҳоли Исо хандида ба вай сиркоро, яъне уксуса дар лата тар карда медодану масхара карда мегуфтанд: агар ту шоҳи яҳудиён бошӣ, худатро халос кун. дар як тахта ки дар болои сари Исо зада буданд, чунин навиштанд: шоҳи яҳудиён. яке ай дуздои дар тарафи чапи Исо будагӣ дод зада гуфт: агар ту интихоб кардаи Худо бошӣ, худта ва моро халос кун. дузди ай тарафи рости Исо будагӣ ба дузди тарафи чап будагӣ сарзаниш карда гуфт: ай Худо, наметарсӣ? худам ба ин ҷазо гирифтор шудӣ. ҷазои ману ту айрӯи инсофай. мо лоиқи марг ҳастем, лекин ин одам ягон кори гандаву гуноҳ накардай. дузди ай тарафи рости Исо будагӣ гуфт: Исо, илтимос, вақте ки пеши Худо мерӣ, мара ба ёдат биёр. Исо ба ӯ дузд гуфт: ту ҳамин рӯз қатъима ба биҳишт мерӣ. дар нисфи рӯз тамоми замина торикӣ маҳкам кард. 3 соат ҳама ҷо торик буд. офтоб рӯшноӣ намедод. ҳамин вақт пардаи даруни хонаи Худо будагӣ ду пора шид. Исо ба овози баланд дод зада гуфт: эй Худо, рӯҳи худма ба дасти ту месупорам, гуфта ҷон дод. барое ки ҳамаи ҳодиса нағзтар дар хотирмон монад, бори дигар ҳамин қиссаро ёдрас мешавем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. қатъи Исо ду дузди ҷинояткорро куштанӣ мебурданд. ба он ҷое ки косахонаи сар ном дошт расиданд ва дар ҳамон ҷо Исоро дар салиб мехкуб карданд. ду дузди ҷинояткори қатъи Исо будагиро яташа ай тарафи рости Исо, дигарша ай тарафи чапуш дар салиб мехкуб карданд. Исо гуфт: эй Худо, ин одамои гумроҳро бубахш, ё намедонанд чӣ кор мекунанд. баъд аскарҳо барои либоси Исо танга партофта диданд ки кӣ соҳиби либосҳои Исо мешавад. баъд либосҳояшро байни худшон тақсим карданд. одамо рост истода тамошо мекарданд. раҳбарои халқ ба ҳоли Исо механдиданд ва мегуфтанд: дигароро халос мекард, кани агар таъиншуда ва интихобшудаи Худо боша худша халос куна. аскарҳоям ба ҳоли Исо хандида ба вай сиркоро, яъне уксуса дар лата тар карда медодану масхара карда мегуфтанд: агар ту шоҳи яҳудиён бошӣ, худатро халос кун. дар як тахта ки дар болои сари Исо зада буданд, чунин навиштанд: шоҳи яҳудиён. яке ай дуздои дар тарафи чапи Исо будагӣ дод зада гуфт: агар ту интихоб кардаи Худо бошӣ, худта ва моро халос кун. дузди ай тарафи рости Исо будагӣ ба дузди тарафи чап будагӣ сарзаниш карда гуфт: ай Худо, наметарсӣ? худам ба ин ҷазо гирифтор шудӣ. ҷазои ману ту айрӯи инсофай. мо лоиқи марг ҳастем, лекин ин одам ягон кори гандаву гуноҳ накардай. дузди ай тарафи рости Исо будагӣ гуфт: Исо, илтимос,
вақте ки пеши Худо мерӣ, мара ба ёдат биёр. Исо ба ӯ дӯст гуфт: ту ҳамин рӯз қатъима ба биҳишт мерӣ. дар нисфи рӯз тамоми замина торикӣ маҳкам кард. 3 соат ҳама ҷо торик буд. офтоб рӯшноӣ намедод. ҳамин вақт пардаи даруни хонаи Худо будагӣ ду пора шид. исо ба овози баланд дод зада гуфт: эй Худо, рӯҳи худма ба дасти ту месупорам, гуфта ҷон дод.